ҳамоҳангӣ баҳри рафъи мушкилот ва муҳайёсозии имконоти зарурӣ, бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ дар минтақаи аз заминларза зарардида дар мадди назари роҳбарияти давлат ва ҳукумати мамлакат қарор дошта, баҳри расондани кӯмак ба мардум бо ташкили комиссияи хос тадбирҳо вусъат дода мешаванд. ёдрас мешавем, ки дар натиҷаи сарзадани ҳодисаи табиӣ дар ноҳияҳои Рашту Тоҷикобод 94 хонаи истиқоматӣ пурра ва 50 хона қисман вайрон шуда, 61 хонаи дигар зарар дидааст. дар ин рӯз заминҷунбӣ ҳамчунин ба 3 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ва наздики 200 иншооти гуногуни дигар таъсир расонид. қувваи ларзиши замин, ки дар марказ, яъне дар масофаи 160 километрии шимолу шарқ аз шаҳри Душанбе ва 21 километрии қисмати шарқ аз маркази ноҳияи Рашт қарор дошт, 5-6 балл ва дар шаҳри Душанбе 3 баллро ташкил дод. Бояд гуфт, ки аз лаҳзаҳои аввали рух додани заминларза бо супориши президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, комиссияи ҳукуматӣ таҳти роҳбарии муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон ба ноҳияҳои водии Рашт сафарбар карда шуд. ҳоло дар маҳалли ҳодиса аз ҷониби комиссияи ҳукуматии иборат аз намояндагони роҳбарияти вазорати идораҳои вобаста ба ҳолатҳои фавқулода, захираҳои давлатӣ, сохтмон, геология, заминсозию геодезӣ ва мақомоти маҳаллии иҷроияи ҳокимияти давлатӣ омӯзиш ва бартарафсозии оқибатҳои заминҷунбӣ идома дошта, ба мардуми зарардида кӯмаки фаврӣ расонда мешавад. аз ҷумла дар навбати аввал дар асоси дастури ҳидоятҳои хос маҳсулоти хӯрока ва ашёи зарурии будубоши муваққатӣ таъмин гардид. از دستگیری‌های دولت از پرزیدنت محترم امامعلی رحمان می‌ندارگی خود می‌رسونم که به همه جبردیدگان یاردم می‌کند. ما خرسندیم همین کمک‌هایی که داده است با اومده ساده قربانی ماشین‌های پربار کمک‌های پیشوای ملت президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иборат аз маҳсулоти сохтмонӣ, симент, арматур, чӯбу тахта ва дигар лавозимоту ашёи сохтмонӣ субҳи рӯзи 15 апрел ба ноҳияҳои Рашту Тоҷикобод сафарбар гардида дастрас карда шуд. имрӯз дар партави дастури супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳар оилаи зарардидаи ноҳияҳои Тоҷикоботу Рашт орд, равған, шакар, марҷумак, биринҷ, макарон кӯмак расонида шуд. ҳоло тибқи сипориши сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳаҷми зарар ва ҳолати воқеи дақиқ омӯхта шуда, баҳри ҳарчи зудтар бартараф намудани паёмадҳои ин заминларза тадбирҳои муассир андешида мешаванд. роҳнамоӣ ва сафарбарсозии гурӯҳҳои кӯмакрасон дар доираи тадбирҳои олии башардӯстонаи пешвои миллат, татбиқи сиёсати иҷтимоӣ ва саҳмгузорӣ дар ҳалли мушкилот амалӣ гардид. бояд гуфт, ки имрӯзу ояндаи мардуми шарафманди кишвар ҳамеша дар мадди назари асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буда, баҳри осудаҳолӣ ва рушду инкишофи ояндаи мардуми кишвар тадбирҳои самарабахш роҳандозӣ мегарданд. муҳайёсозии имконот ва беҳдошти шароити рӯзгор, хосан таъмини нишондиҳандаҳои некоҳолии мардум дар меҳвари сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дошта. дар ин замина расонидани кӯмакҳо ба мардуми аз офати табиӣ зарардида вусъат меёбад ва дар муҳлатҳои муайян дар заминаи дастури ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оқибатҳои офати табиӣ рафъ хоҳад шуд. чунин иқдоми саривақтӣ нишонаи сиёсати башардӯстонаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар рӯзҳои мушкил канори мардуми шарафманд будани роҳбари давлат, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. Фахриддин Муҳаммадюсуф, Фарҳоди Восеъ, Маъруфи Абдулло, Ахбор.